сархати хабарҳо. Толибон пахши садои занон дар расонаҳоро манъ карданд. дар Тоҷикистон таҳсил дар синфи 10 ва 11 ҳатмӣ шуд. блогери маъруфи тоҷик дар Бритониё тарабхона боз кардааст. рӯз ба хайр бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред ки бо охирин хабару гузоришҳо аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 27 феврал аст. маркази хабарнигории Афғонистон рӯзи 25 феврал хабар дод ки як фармондеҳи амнияти Толибон дар вилояти хусти Афғонистон тамоси духтарону занон бо радиову телевизионҳоро манъ кардааст. дар радиову телевизионҳои маҳаллӣ дар хуст барномаҳои фарҳангӣ ва омӯзишӣ пахш мешавад ва духтарон занг зада дар ин барномаҳо ширкат мекунанд ва бо ровиёни мард гап мезананд. Абдурашид Умарӣ, фармондеҳи амниятии ҳукумати Толибон дар хуст, дар номаи худ гуфтааст ки духтарон ҳангоми суҳбат дар расонаҳо бадахлоқ мешаванд. соҳибони ду радиои маҳаллӣ дар вилояти хуст тасдиқ карданд ки Толибон ба онҳо дастур доданд то бо духтарон суҳбат накунанд ва ба онҳо минбар надиҳанд. мақомоти Толибон ин номаро шарҳ надоданд. маркази хабарнигорони Афғонистон гуфтааст ки пас аз баста шудани мактабҳо барои духтарон, радиоҳои маҳаллӣ пахши барномаҳои омӯзишӣ дар ин вилоятро афзоиш доданд. дар Русия ҳазори испанд ба гурӯҳи растаниҳои нашъатдор ворид шуд. дар ҳамин ҳол сафорати Тоҷикистон дар Русия бо нашри як огаҳинома аз шаҳрвандони Тоҷикистон хостааст аз воридоти ин навъи растанӣ ба ҳудуди Русия худдорӣ кунанд. сафорат дар огаҳиномаи худ навиштааст ки аз 7 феврали соли равон бо қарори ҳукумати Русия дар баробари ҳазор испанд 6 намуд растаниҳои дигар ба рӯи хати растаниҳои дорои моддаҳои нашъатдор шомил шуданд. ҳамакнун парвариш, фурӯш ё ворид кардани ҳазор испанд ба Русия манъ буда ва барои он 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ ва ё 5000 рубл ҷарима таъин шудааст. дар ҳолати аз 100 бута зиёд будани он ки ҳаҷми махсусан калон дониста мешавад, ҷавобгарии ҷиноятӣ маҳрум кардан аз озодӣ ба муҳлати то 8 сол пешбинӣ мешавад. дар асоси тағйироте ки ба қонун дар бораи маориф ворид шуд, таҳсили хонандагон дар синфҳои 10 ва 11 ҳатмӣ гардид. дар сурати қатъи таҳсил бояд омӯзишро дар коллеҷу омӯзишгоҳҳо идома дод. пештар танҳо таҳсили ибтидоӣ аз синфи 1 то 4 ва умумӣ аз синфи 5 то 9 барои хонандагони тоҷик ҳатмӣ буд ва зинаи сеюм тибқи майлу хоҳиш ва қобилияту завқи хонандаҳо сурат мегирифт. тағйироти нав ба қонун рӯзи 20 феврал аз сӯи вакилони парлумони кишвар қабул шудааст. вакилони парлумон гуфтанд ба зинаи сеюми ҳатмии таҳсил фаро гирифтани хонандагон, махсусан духтарон, нобаробарии гендериро аз байн хоҳад бурд. таҳсили ҳатмӣ дар синфҳои 10 ва 11 ё дар коллеҷи техникумҳо ба хонандагон имкон медиҳад ки соҳиби шаҳодатнома оид ба доштани касб шаванд. дар як пурсиши сарироҳӣ дар хиёбонҳои Душанбе назари волидон ва роҳгузаронро ба ин тағйирот дар қонун пурсидем. духтар чӣ хона чӣ нахона паҷон? бояд нахона духтар шукуна бирава. охай духтара чӣ ва хонданиш чӣ? ҳамон фарзанд ҳарф нишон дода то нашуд бас? охай вай ҳамун то синфи ниҳия ҳарфа ёд мегира ку холаҷон. бачаҳо бояд бихонанд. ояндаи давлат мон бояд шаванд. барои чӣ духтарона метавонанд ояндаи давлат шуда? духтаро бояд дар фикри фарзанд бошанд, хона бошанд. ман боям маъқул ки ҳамин синфи 11 тамом кунанд. набошад синфи 9 чия медонад? дару шавҳар метавон ба кӯдак оила савод нест. синфи 11 хонад албатта ва якамтар ба адаби чӣ мешавад, ба одоб мешавад, ягон чиза мефаҳмад, кӯдака тарбия дода метавонад. аввал кӯдак оли синфи 9. барои ман фикр мекунам ин хуб аст то 11 хонанд. баъд метавонанд якбора институт ба дохил шаванд. лекин ки дигар машқ ва ҳавас дорад, ман технико гуфтам шумо ба унҷо ба ҳазор метавонанд кор кардан, хондан. ҳамин раста шароитшон як хел одамо ҳаст ки нони хӯрдан надорад. баъд сумаки шидагай наметавонам дода. боз ҳамн сумаки шидагай шароит надоранд. барои ҳамон қак баъзи модаро ҳама мехоҳад фарзандаш ба савод шавад, бихона, чӣ кунад шароит намерасад. духтарам ҷанҷол мекунад, мехоне мега ба чӣ мехоне мегӣ. баъд мо маҷбур мешавем мегем ки шавҳар бира як модам шароити мо ваз минае. зера унам бихонем шу мекунӣ мегӣ. рост нахе. хай ҳамн одам басаводтар ая ҳама вақт. аслан аз таҷрибаи омӯзиши худам дар мактаб хулоса кардам ки соли охире ки мо таҳсил кардем як исрофи беҳудаи вақт буд.
кулли сол мо мерафтем омӯзгорон дар бораи баъзе аз матолиби суҳбат мекарданд ки ҳатто ба мо зарраи ҳам илм намедод. дар соли ахири таҳсил бисёр дилгир будам дар мактаб ва синфи 11 ва хоҳиш доштам ки забонҳои хориҷиро омӯзам. дар ҳамин як сол тақрибан гӯем ки таваҷҷӯҳ надоштам ба мактаб, пурра ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ машғул будам, зеро медонистам ки дар оянда калиди кушоиши кори ман дар забони хориҷӣ аст. аз ҳамин рӯ яъне фикри шахсии ман ин аст ки эҳтимол коршиносон дар соҳаи маориф бояд анамин қарори худро як хуб назарсанҷӣ карда бинанд, ба хотире ки то синфи 11 ҳатмӣ кардани омӯзиш қобили қабул нест. зеро баъзе аз нафароне ҳастанд ки эҳтимол имконияти хониш надоранд ё мумкин қобилияти зарурии аз худкунӣ надоранд. яъне мо наметавонем 5 панҷаро баробар карда ҳама бояд то синфи 11 таҳсил кунанд. Вначале надо воспитывать родителей, поэтому должно быть обязательно образование для наших родителей. Те, которые только женятся, что в будущем кого они хотят видеть, кого они вырастить. Потому что когда молодые женятся, ребята, девочки, они об этом не думают, к сожалению, что завтра, послезавтра у них будут дети. Какое они дадут образование? Если я сам не образованный, что я могу дать? Значит, надо вначале образовывать родителей, чтобы было понимание для детей, как, что. Вот в таком плане вот это, я думаю, вот так. برای پیشرفت رفتن رخش شرایطش نمیرسه. برای پیشرفت رفتن تا 11 را خونده با مکتب‌های عالی در آمده خوندن اجر نو میشود. бинандаҳои азиз, шумо дар ин маврид чӣ назар доред? ҳатман зери ин видео дар YouTube ба мо нависед. ба овозхони шинохтаи тоҷик Давлатманд Холов, ки чанд рӯз пеш дунёро тарк кард, ҷоизаи лавҳи тақдири Эрон тақдим шуд. ҷоизаро дар Теҳрон зимни баргузории маросими шаби мусиқии суннатии Тоҷикистон ба намояндагони санъату фарҳанги тоҷик тақдим карданд. қарор буд ин ҷоиза ба Лоиқ Холов, писари Давлатманд Холов тақдим карда шавад, аммо бинобар азодорӣ ӯ ҳам натавонистааст ба Теҳрон равад. Давлатманд Холов 18 феврал дар синни 74 солагӣ аз олам даргузашт. маросими шаби мусиқии суннатии Тоҷикистон бо ҳамкории Сафорати Тоҷикистон дар Теҳрон 22 феврали соли ҷорӣ дар пажӯҳишгоҳи фарҳангии ЭКО бо иштироки намояндагони Вазорати фарҳанги Тоҷикистон ва чеҳраҳои сиёсиву фарҳангии Эрон баргузор шудааст. ҷоизаи лавҳи тақдир ҳамчун нишони ифтихор ва қадрдонӣ аз заҳматҳо ба шахс ё созмонӣ эҳдо мешавад. Абдурозиқ, овозхони ҷавон ва блогери маъруфи тоҷик, дар шаҳри Литси, Бритониё тарабхонаи худро бо номи Ҳабиби боз кардааст. ӯ дар Инстаграм аксҳоро аз ҷараёни кушодашавии ин тарабхона ва меҳмононе ки аз он ҷо дидан карданд гузоштааст. зери яке аз аксаш навиштааст: тарабхонаи ман бо номи Ҳабиби кушода шуд. Абдурозиқи 21-сола, блогери маъруфи тоҷик, дар Инстаграм наздики 9 миллион обуначӣ дорад. Ба Абдурозиқ замоне таваҷҷӯҳ карданд, ки дар кӯчаву бозорҳои зодгоҳаш бо созу гудоз тарона мехонд. ӯ бо ёрии репсарои тоҷик барон аз Панҷакент ба пойтахт омад ва ба саҳнаҳои калони Тоҷикистон ва берун аз он роҳ ёфт. солҳои ахир ӯ дар берун аз Тоҷикистон зиндагӣ мекунад. зимнан Абдурозиқ аз аввалин тоҷиконест, ки раводиди дарозмуддат дар Амурати Муттаҳидаи Арабро дарёфт кардааст. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 27 февралро дар замонҳои гуногун фаро мегирад. дар авҷи нобасомониҳои сиёсӣ дар Русияи подшоҳӣ ва боздошта шудани кори Думаи давлатӣ рӯзи 27 феврали соли 1917 коргарону сарбозони шӯришӣ маҷлисгоҳи Думаро ишғол карданд ва Кумитаи муваққатии Думаи давлатӣ таъсис шуд. Николай ду аз тахт даст кашид ва ҳукумати муваққатӣ таъсис шуд. моҳи марти соли 1917 ҳукумати муваққатӣ мустақилияти аморати Бухороро тасдиқ кард. ҳукумати муваққати нимсол то инқилоби болшевикӣ умр дид. 27 феврали соли 2013 парлумони Тоҷикистон қонун дар бораи гаравхона ё ламбардро тасвиб кард, ки муомилаҳои пулиро дар ин муассисаҳои тиҷоратӣ танзим мекунад. бо сангинтар шудани шароити иҷтимоиву иқтисодӣ эҳтиёҷи сокинон ба хадамоти ламбардҳо афзоиш ёфт, чун дар ҳолати тангдастӣ аз роҳи ба гарав мондани молу ашёи гаронбаҳо муштариҳо метавонанд маблағи қарзе ба даст оваранд.
27 феврали соли 1941 адабиётшиноси маъруф Абдунаби Сатторзода таваллуд шудааст, ки дар таҳқиқу муаррифии осори классикон ва тарбияи шогирдон дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон нақши муҳим мебозидааст. Солҳои 1980 ба сиёсат ҳам гаравид, аз муассисони ҳизби демократии Тоҷикистон буд ва баъди хатми ҷанги шаҳрвандӣ дар комиссиони оштии миллӣ ва мақоми муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон кор кардааст. Худаш гуфтааст, касоне ки дар соҳаи адабиёту фарҳангу ҳунар кор мекунанд, аз сиёсат дур рафтан наметавонанд. қурби рубли русӣ нисбат ба дирӯз 60 дирам боло рафта, имрӯз 1000 рубл ба 118 сомонию 80 дирам баробар шудааст. Бар асоси қурби таъинкардаи Бонки Миллии Тоҷикистон дар бонкҳои кишвар $100 ба 1095 сомонӣ ва €100 ба 1188 сомонӣ иваз мешавад. ташаккур ки то ин лаҳза моро тамошо кардед. матлабҳои аз ин бештари моро дар сомонаи радиои Озодӣ ва саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. То фардо, худо нигаҳдор.